金条必受等证留下小甘肃罗贝和一个也送给你。对，他们那边他们就不少，他们普通的地方。پنجاه شصت دودی شاپه 59 شصت همزش همش حریم وای بینه دابلش یا برو айни ҳол вазнкашӣ бачаҳои 16-17 сола гузашта истодааст ва мо пеш аз он ки вазнашон бинем ҳолати ҷисмонӣ ва рухиёи вазнгароро ба пуррагӣ муоина карда ба вазнкашӣ иҷозатшон медиҳем. хотиррасон мекунем ки пага 139 бой мешавад, яъне ҷанг мешавад, муҳориба. جان سعید جان که